السلام علیکم دخترکو هم کسا خوبین نازین دخترو گراندیوزنی عکس در جای زارا نگاه کنین ابایای فسونی دبی است که چند سومون بود 1200 بودن پیش حاضی چی حاضی 700 سومون که دیگه عکس قطعی دخترو این کسر دستافکا در کره مرحمت دستافکا نی زارا دارد کاچستوا бомба аҷоиб бод хушрувакай ира расветкош ҳаст ё ки хеле боша модель меша бренди амира ҳам шарф дора ҳам ремен матрас балх алманалай 700 сомон аксаштаги на духтарако аксия новогодний будай духтарако хахлуса даҷа вибро бисёра ёрам нишон метен ва духтарако и бренди нави зарара бинин аҷоиб бод хушру ма қафо намудам марам харидорӣ кардам ай бренди зара ваяй чӣ меган иро аввал беқалб будан беқалб будан ҳозир бренди зараштаги духтараку нархш 1200 сомон пеш буд ҳозир чи 850 сомон ина духтаро хушругишона бинем ма гирифтам ма ҳеҷ вақт хидма вай намекунам хафа намекунам аввал ҳама чиро дар хидм харидорӣ мекунам диден чӣ хел фасонай духтаро ина касе дастафка дар кораи марҳамат ватсапи зара дар экрана метонен даромада заказ кунен фасони абаяра бинен аҷоиб буд шарф доран шарф доштиян духтаро ма шарфи хидм дар сармай шарфам низ доран бренди нави зара ба номи зара худаш 5 заказ аз дубай омадагиай духтарако бо я аксияи дигар дар ҷои зара нигоҳ кунед тройкаҳои фасон ина дар танаи зара худаш ҳастай духтарако якта тройка мегирен якта шарфи дубайский ёки турецкий туҳфа мешавад нархи пешина 1500 сомон нархи ҳозира 1000 сомон рост мегӯй фреб намекунед подписчикои маро охи 1000 сомон духтаро нигоҳ кунед тройкара мехарем бо якта шарфи дига туҳфа мегирен бренди амира будай духтарако размеротон ба ҳазир ҳастай метонен нависен бренди навшай ҳама коракои дастӣ нигоҳ кунед чӣ хел хушрувай духтаро аҷоиб буд ина шарфое ки шумо да туҳфа метиҳанд шарфҳои айфон дора тройкаҳо чон шарф доранд духтаро якта шарф ба хотири аксия кардагия туҳфа метиҳанд тона аз барои худо фақат просто так ҳар кас якта чиз харията шарф туҳфа тиҳанд ҳар кас ин коро намекунад дили зара калонайда рост мегӯяд баъзе шарфҳои 200 сомон дар ҷо ҳаста духтаро айфоно нишонтия қа хушрӯя нигоҳ кунен якта тройка мегири якта шарф туҳфа вай и фасонира бинен дар танаи зара арӯсаки таппа тайёр ака духтаракҳои хушрӯи ма фикр накунед то қадар зараи киртазебдаге боварӣ дорем ай ҳамин кӯдаки 14 сола то кампири 80 солара дар шумора мезева фасони киртара бинен дар ҳама ҷо 950 сомон дар зара 850 сомон бо дар дарунаш туҳфа дорад якта шарф ва пакети дастафка туҳфаи духтарако бренди нави зара зигзаг шай духтарако украшаниш ай дига материало ай дига чо хеле фарқият мекуна бренди амира дубайский духтарако 850 сомон размертон ҳаст ба ҳазир метавонед дар ватсапи зара бинависен и хушругира бинед духтаро аҷоиб буд дастафка дора зара духтарако суроға бозори корон аз тарафи фаҷарка дуюм дарвоза магазини 111 духтаро ба духтарако якта айё киртаки гирифтен якта шарфи турецкий ён ки дубайский туҳфа мегирен шумо ира бинен шарфҳоро хушругиша бинен шумо ҳам метавонед ранги зара арӯсак шуда ба меҳмонию тӯи маъракаҳо биред фасоншона бинен аҷоиб буд кадом шарфеша ки бигиред духтаро зара намега ки не арганзаша биги не майчниша биги ки инша биги хитон интихоб мекунем фаҳмидед духтаракои хушрӯи ма духтарако савдогара бераҳмаш номаш зара нигоҳ кунед киртара фасониша 1500 сомон нархи пешна нархи ҳозира 1100 тахфифи солинави аз паси наворбардорам ки аз паси навораи ма қарсак задестан ки хеле акси да ягон ҷо набуд 1100 сомон да киртаи қимат мегирем бо якта шарф туҳфа мегирем 5 та расветка дора духтарако خیلی نقد در یگان جونسته بلکه آلمانالای دوبایسکه برندی آلشانسای شرفاشون خطیه ریمنتوشون خطیه бай духтарако хушругии киртора диден 1100 сомон 5 та ранг дора якта шарф туҳфа мегирен ғайр ай шарфи худаш и шарф дора духтарако шарф римент курта тройка бигем абадок ҳами шарфша как абадок ҳам дар сартон карда метонед духтаро ҳам қа хушрӯ меброя
аҷоибот фасон диден чихе сер санга духтаро ҳама сангор қиматай агар ами ай бозор ма микрошониро харем духтаро нигоҳ кунед донаш агар 8 сомон харем даиҷа 1 дунё рафта хижай 500 сомон сангш мерава ина духтарако шарфое ки туфа ҳам якта кирта мехарен якта шарф туфа мегирен духтарако успет кунен ҳамашон ина материалшон качествен сангошон намереза кашкари дубая ҳамашон бренда иё на сангошон мереза на материалшон ягончи мешава шушта мебанден истифода мебарем модарои азиз ма шуморо хафа намекунам скромни вариантҳо балхои алманал размерои калон бо нархи 700 сомон дар мағозаи Zara фасони киртара бинен аҷоибота кош бовар кунед 700 сомон да ҳама ҷо 900 сомон балхи алманали тоза да 600 сомон балх мехарем да 300 сомон медузем 900 сомон мешавад барои ҳамон киртаи тайёр да 700 сомон метонем харидорӣ кунед мепишен срочно туи маъракода метонем брен модарои азиз хуштоманои азиз апаҳои бузбалай то 60 пуша размер ҳаст бо нархи 700 сомон аям киртаи фасон метонен омада харидорӣ кунен ёки заказ кунен Zara срочно доставка равон мекунад духтарако киртора хушругиша бинен Zara кирта ҳам хезе бидайта балотвик цвет не обычный цвет бидай 1700 да ҳама ҷо 1600 да магазин 1400 сомон шарф отдельный турецкий дубайский шарфор туфа мегирен духтаро успет кунен ира бинен чихе хушру духтаро необычный 6-7 ранг дора духтаро доставка низ дора Zara дашоти доставка метонед дар WhatsApp ро экран будан нависе необычный цвет малина цвет чабинен чихе духтаро хушру 1400 сомон аксия қати якта шарф туфа мегирем бо шарфои дубайский набинем фасонишоно аҷоибот кабути электрикам свети хушрувакай бадами украшенишон остиношон ба ҳамаи ҳамин материалҳо беҳад гуфтагиай ина духтарако бо як модели фасони дигар овардагиаи Zara аҷоибот хушру бархтои королевский алманал бори дубай киртои тайёр ҳама корои дастӣ 1500 сомон нархиш духтарако касе якта кирто харидорӣ мекунад якта шарф туфа мегирад аз ҷониби Zara ҳозир духтарако аксия сардодагиай успет кунен биёен ай наздик дида харидорӣ кунен ёки заказ кунен доставка низ равон мекунад Zara нигоҳ кунен чихе хушрувак 1500 сомон 5 та расветка дора стойка варадник ҳамхе варадникаш хушрува я бор айн пеш нишон чемда ина духтарако нигоҳ кунен аҷоиботай пешакош ва як кнопка касия